мавзӯи дигар дар доираи амалиёти муштараки мақомоти милитсия ва прокуратура сардори шуъбаи барӯйхатгирии техникии корхонаи фаръӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул ба истилоҳ МБТИ шаҳри Конибодом баъди гирифтани пора бар ивази хизматрасонӣ дастгир гардид. гумонбаршуда барои иваз намудани шиносномаи техникӣ аз корафтодаи 7500 сомонӣ талаб кардааст ва ҷалб дида аз ночорӣ ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат менамояд. хизматрасониҳои ғаразнок бар ивази маблағи пулӣ ё молу ашё бо сӯистифода аз ваколатҳои мансабӣ амали ҷинояткоронаест, ки дар фарҳанги ҳуқуқӣ бо вожаҳое чун гирифтани пораву ришва ва тамаҷӯӣ маъмулу шинохтааст. таассуфовар он аст, ки ин гуна муносибат аз ҷониби мансабдорон боиси дар байни аҳолӣ ба вуҷуд омадани нобоварӣ нисбати сохторҳои давлатӣ мегардад. кормандони оперативии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ ва мақомоти прокуратура дар шаҳри Конибодом дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҳаракати коррупсионӣ, сӯйқасди гирифтани пора аз ҷониби сардори шуъбаи барӯйхатгирии техникии корхонаи фаръӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул ба истилоҳ МБТИ ҳамин шаҳр Ҷумъазода Ҳамза соли таваллудаш 1989 истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстонро ошкор намуданд. барои дастгир кардани шахси пораталабкунанда аз тарафи кормандони прокуратури шаҳри Конибодом дар якҷоягӣ бо кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ҷумҳурии Торкистон амалиёти боздошткунии шахси пораталабкунанда барохмонда шуд. дар натиҷаи ин амалиёт Ҷумъазода Ҳамза сардори шуъбаи ба қайдгирии техникии корхонаи давлатии ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар шаҳри Конибодом боздошт карда шуда аз ӯ аз киссаи шими ҷинсияш аз тарафи чап 7500 сомон маблағҳои пулие, ки пешакӣ дар асоси протокол баризананда барои дастгир кардани шахси ҷиноятсодиркунанда дода шуда буд, дарёфт ва гирифта шуда бо парвандаи ҷиноятӣ айни ҳол ҳамчун далел эътироф карда шуд. тибқи маълумоти тафтишоти пешакӣ, гумонбаршуда Ҷумъазода бо истифода аз мақоми мансабӣ ва ваъдаи иҷрои кору хизматрасонӣ танҳо барои иваз намудани шиносномаи техникӣ ва эътироф намудани соҳибмулкӣ ба манзили иstiqomatӣ аз истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ортиқови шаҳри Конибодом 7500 сомонӣ ба сифати пора талаб кардааст. маблағҳои талаб намуда Ҷумъазода Ҳамзаро фараҳманд карда натавонист, зеро баъди гирифтани ин маблағ дар ҳуҷраи корӣ дастгир мешавад. манфиати шахсиро болотар аз масъулият ва ӯҳдадориҳои касбӣ гузоштан оқибаташ танҳо беобрӯист. аз рӯи далели мазкур бо моддаҳои 32 қисми 3 ва 319 қисми 1 кодекси ҷиноятӣ сӯйқасди гирифтани пора парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда барои муайян кардани нафарони аз ин маблағи пулӣ манфиатдор чорабиниҳои оперативию тафтишотӣ идома дорад.